Ассалому алейкум тамошобинон ва шунавандагони азиз. Мавзӯи имрӯзаи мо санги гурда мебошад. Дар рафти видео мо ба шумо пайдоиши санги гурда ва чӣ гуна пешгирӣ кардани он дар шароити хона, яъне ки бо меваю растаниҳоро хоҳем гуфт. То охири видео моро гӯш кунед. Санги гурда сабабҳои пайдоишаш дар он аст ки якум сабабаш масалан ирсият мебошад, яъне ки аз насл ба насл мегузарад. Дар таркиби хуни онҳое ки элементҳои калсии зиёд аст, аз ана ҳамин сабаб санги гурда пайдо мешавад. Дигар сабабҳояш аз мубодилаи моддаҳо вақте ки дар организм вайрон мешавад, аз ана ҳамин ҳам пайдо шуданаш мумкин аст. аз ҳадди имкон зиёд истифода бурдани намак ва мавқеи ҷуғрофӣ, яъне ки вақте ки иқлим номӯътадил мешавад, гарму хунук мешавад, аз ана ҳамин сабабҳоям пайдо шуданаш мумкин аст. Ва акнун мо роҳҳои онро ба шумо пешниҳод мекунем ки бо меваи растаниҳо ҳатман дар хона ин корро карда мешавад. Якум усуле ки мо ба шумо баён мекунем, ин ба воситаи тухми сабзӣ мебошад. Тухми сабзиро куфта орд кунед ва рӯзе 3 маротиба 1 грамми 30 дақиқа пеш аз хӯрок истеъмол намоед. Санг ва қуми гурдаро мебарорад. Дигар усул бошад, 1 қошиқча тухми сабзиро дар 1 стакон оби ҷӯшида андохта 12 соат нигоҳ дореду пас полоед. 5-6 маротиба дар 1 рӯз пеш аз хӯрок ним стаконӣ бинӯшед. Санги гурдаро меронад ва дигар фоидааш ҳамин ки қабати рӯдаҳоро шифо мебахшад. усули дигар 1 қошиқча барг ва 1 қошиқча решаи майдарезакардаи ҷаъфариро, яъне ки петрушкаро дар 1 стакони оби ҷӯшида дам кунед ва 2-3 соат гарм печонед. пас пеш аз хӯрок оҳиста-оҳиста бинӯшед. Ин нӯшокиро ҳамеша истифода баред. зимистон метавонед аз ҷаъфарии хушк истифода баред, дар фасли баҳор бошад аз сабзаш гирифта истифода баред. Ин гурдаро ҳамеша тоза аз ана ҳамин сангҳо ва намакҳое ки ҷамъ мешаванд нигоҳ медорад. усули дигар бошад, решаи майдакардаи хурчро, яъне ки шиповникро дар 1 стакони об 15-20 дақиқа дар оташи паст ҷӯшонед. баъд печонида 2-3 соат ба ягон ҷо гузоред. баъди худук шуданаш полоед. аз ин нӯшоба дар 1 рӯз 4 маротиба нимстаконӣ нӯшед. ин табобатро 10 рӯз давом диҳед. агар дар ана ҳамин 10 рӯз санги гурда наафтод, 5 рӯз танаффус кунед. баъд аз он боз 10 рӯзи дига ана ҳамин табобатро идома диҳед. санги гурда иншоаллоҳ ки меафтад. дигар усул ин аст ки 1 дона лимӯро гирифта ним стакон обе ки ҷӯшида истодааст, ба он пахш кунед, оби лимӯро резонида, баъд онро бинӯшед. инчунин шарбати сабзӣ, бодиринг низ 3-4 маротиба дар 1 рӯз бинӯшед, фоидаи калон дорад. бо ин усул шумо метавонед сангҳои гурдаи худро дар давоми якчанд ҳафта аз гурда бароварда резонед. дигар роҳаш шарбати дарахти тус ё ки берёза мегӯянд. ин ҳам барои санги гурда дармонбахш аст. онро дар фасли баҳор бо мақсади пешгирии ин беморӣ агар имконият дошта бошед, албатта дар дили наҳор дар 1 рӯз 3 маротиба 20 дақиқа пеш аз хӯрок 1 стакон оби берёза нӯшед. ин об ё шарбате ки аз бадани дарахт гирифта мешавад, барои санг ва қуми гурдаро аз пешобдон баровардан кӯмаки хуб мерасонад. дигар роҳаш бошад, ин нӯшобаи хушк низ барои тоза намудани қуми гурда кӯмак мекунад. 1 пиёла меваи хушки онро метавонед дар термоси 1 литра чой дам карда баъди 5-6 соат бинӯшед. дигар роҳаш нӯшобаи гиёҳи хори марғелон барои берун намудани санги гурда кӯмак менамояд. 1 бутаи хушк ё тари тозаи онро шуста дар 3 литр об 15-20 дақиқа ҷӯшонед ва то охири рӯз гармогарм бинӯшед. санги ҳаҷмаш хурдро дар давоми 3 рӯз аз гурда берун месозад. як доруе ки дар масалан дорухонаҳо пайдо карда мешавад, ин урадан ном дорад ки инро 1 қошиқчаи онро дар ним стакон оби ҷӯшида омехта 3-4 маротиба пеш аз хӯрок нӯшидан лозим аст. табибон дар ҳолатҳои дарди гурда, дарди пешобдон, шамолхӯрии гурда инро таъин менамоянд. ин буд каме маълумот барои резонидани сангҳое ки дар гурда ҳаст.
ба канали мо обуна шавед, ба видео лайк монед, комментария нависед ва дӯстони худатонро ба ана ҳамин канал даъват намоед, то обуна шуда моро дастгирӣ кунанд. зеро чӣ қадаре ки аудиторияи мо васеъ шавад, мо ҳамин қадар маълумотҳои ҷолибро барои шумо пешкаш хоҳем кард. аз ҳама чизи қиматтарине ки ба мо зарур аст, ин якум саломатӣ, дуюм вақт аст. ба тамоми дӯсту хешонатон ин видеоро падилитсия карда равон созед, то онҳо ба канали мо обуна шуда моро дастгирӣ кунанд. саломат бошед. худованд нигаҳбон бошад.